имрӯз ҳазорон нафар кормандони касбу кори гуногун, намояндагони мақомоти давлатӣ, сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, фаъолони идораву ташкилот ва сокинони ноҳияи шаҳри Нав дар роҳпаймоии идона бахшида ба рӯзи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. Аз се самти кӯчаҳои марказӣ то майдони парчам бо иштироки ҷавонон ва кормандони ташкилоту идораҳо бо парафшон намудани парчами миллӣ ва шиору аксҳои қаҳрамонони Тоҷикистон роҳпаймоии идона гузаронида шуд. боиси хурсандист ки мардуми шарифи Тоҷикистон парчами давлатиро ифодагари ваҳдату ягонагӣ, бахту саодат, дӯстию рафоқат ва волотарин орзуву омоли худ медонанд. зеро парафшонии парчам барои дар рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносию худогаҳӣ ва ифтихори миллӣ тарбия намудани аҳли ҷомеа, бахусус насли ҷавон нақши намоён дорад. баъдан дар майдони парчам ва нишони давлатӣ зимни чорабинии тантанавӣ нотиқон иброз доштанд ки парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рамзи соҳибистиқлолии ватан, иттиҳоду сарҷамии тамоми табақаҳои ҷомеа, дӯстиву бародарии халқҳо буда, анъанаҳои таърихию фарҳангии чандин асраи тоҷиконро инъикос мекунад. боиси ифтихор аст ки имрӯз ин парчами муқаддас ливои озодию истиқлолият, сиёсати созандагиву бунёдкорӣ ва меҳнати фидокоранаи халқамон баҳри шукуфоии Тоҷикистони соҳибистиқлол гаштааст. бинобар ин таҳти парафшонии ин рамзу нишонаи бахту озодии халқи тоҷик, ваҳдату якдигарфаҳмии мардум ва пешрафти иқтисодиву иҷтимоии Тоҷикистони азиз пойдору устувор мебошад. дар фароварди чорабинӣ аҳли ҳунару фарҳанги ноҳия барномаи рангини идонаро бо суруду таронаҳои ватандӯстона манзури иштирокчиёни чорабинӣ гардониданд. инчунин бахшида ба ин рӯзи фарҳбахш роҳи маҳаллии деҳаи ҳаёти нави ҷамоати деҳотӣ ба номи Акрам Ҳасанов баъд аз пурра мунфарш кардан мавриди баҳрабардории сокинон қарор дода шуд. масофаи умумии роҳ беш аз 2 километр ва паҳноияш 6 метрро ташкил дода, корҳои таъмирӣ ва мунфаршкунӣ бо саҳми мақомоти маҳаллӣ ва сокинону соҳибкорони хайрхоҳ анҷом дода шудааст.